тобинони навбати барномаи эттилоъоти ахбори аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман назоратон мегардонем. Дар студио ҳошияи Санкт-Петербург. 3 январи соли 2022 Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо Президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин суҳбати телефонӣ анҷом доданд. Сарони давлатҳо ҳамдигарро бо фарорасии соли нави мелодӣ самимона табрик намуданд. Зимни суҳбат баррасии баъзе масъалаҳои дар ҳошияи тавофуқоти 27 декабри соли 2021 дар шаҳри Санкт-Петербург дар сатҳи олӣ ба даст омада идома ёфт. мусоҳибон азми худро барои ғанӣ гардонидани муносибатҳои Тоҷикистон ва Русия бо мундариҷаи босифат ва иловагӣ тасдиқ намуданд. идомаи ахбор. дар вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба татбиқи нишондиҳандаҳои ҷанбаҳои иқтисодии паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомад доир гардид. гузориши ҳамкоронамон. дар ҳамоиш вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони вазорати рушди иқтисод ва савдо ва маркази миллии патенту иттилоот иштирок намуданд. паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи рушди кишвар барои 5 соли оянда мебошад, зеро дар он ҳадафу афзалиятҳо ва дурнамои нишондиҳандаҳои асосии рушди соҳаҳои иқтисоди миллӣ муайян гардиданд. дар паёми имсола солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон карда шуда пешбинӣ мешавад ки дар 5 соли оянда рушди иқтисодӣ на кам аз 7% гардида беш аз 500 000 ҷойҳои нави корӣ таъсис ёфта, даромади пули аҳолӣ 2 баробар зиёд мегардад ва ҳиссаи табақаи миёнаи аҳолӣ ба 45% расонида шуда, дар натиҷа сатҳи камбизоатӣ то 15 дараҷа коҳиш дода мешавад. зикр гардид ки татбиқи нишондиҳандаҳои паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди соҳаҳои иҷтимоӣ бахусус маориф, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ ва бар ин васила беҳтар намудани нерӯи зеҳнию инсонии кишвар нақши муҳим мебозад. дар идомаи суханронӣ таъкид гардид ки дар паём ба вазорату идораҳои дахлдор аз ҷумла вазорати рушди иқтисод ва савдо ҷиҳати пешгирии таъсири ҳадафҳои эҳтимолӣ ба иқтисоди миллӣ ва таъмини рушди иқтисодии устувори кишвар, истифодаи самараноку оқилонаи имконияту захираҳои мавҷуда ва дарёфти сарчашмаҳои нави рушди иқтисодӣ, баланд бардоштани қобилияти рақобати истеҳсоли ватанӣ, ҷалби сармоя ва татбиқи стратегияу барномаҳои давлатӣ вазифагузориҳо карда шудааст. дар ҳамоиш ҳамчунин иштирокчиён дар самтҳои бахши воқеӣ, савдо, соҳаҳои иҷтимоӣ ва ҷавонон вобаста ба аҳамият ва нуктаҳои паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ибрози андеша намуданд. мавзӯи дигар. рӯзҳои охир дар баландкӯҳҳои Тоҷикистон бориши барф афзоиш ёфтааст, хусусан дар минтақаҳои кӯҳии роҳи Душанбе-Чаноқ. шаби гузашта дар ин масир барфрезӣ зиёд ва фаромадани тармаҳо сабаби муваққатан қатъ шудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт гардид, аммо бо кӯшишу талоши кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳ пурра аз барфу тарма тоза ва ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт таъмин карда шуд. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. масири Душанбе-Чаноқ аз километри 48 то 83 барфрезии шадид ва пайҳам фаромадани тармаҳо шабонарӯзи охир боиси муваққатан манъ шудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт гардид. дар ин масир сарфи назар аз беис будани бориши барф ва фаромадани тармаҳои зиёд, техникаю механизмҳои филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар Ҷумҳурии Тоҷикистон саривақт ба тозакунии роҳ шурӯъ карданд. мақсади асосӣ ҳарчи зудтар таъмин намудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар масири Душанбе-Чаноқ. танҳо дар давоми шабонарӯзи охир кормандони намояндагии филиали ширкат дар минтақаи Варзо бо истифода аз техникаю механизми зарурӣ 17 тармаи фаромадаро тоза ва роҳро пурра бо маводи зидди лағжиш коркард карданд. дар натиҷа нимаи дуюми рӯзи 4 январ ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар роҳи Душанбе-Чаноқ таъмин карда шуд. масъулони ширкат мегӯянд дар ҳолати зарурӣ, хусусан дар вақти барфрезии зиёд ва бештар шудани хатари тармафароӣ, маҳдуд кардани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар навбати аввал ба бехатарии ронандагону мусофирон рабт дорад. аммо мушкил он аст ки сарфи назар аз корҳои фаҳмондадиҳӣ, ҳоло ҳам як идда ронандагон беомодагии ҷиддӣ аз ҷумла бо нақлиёти бидуни тири пешбар ба сафар мебароянд. дар натиҷа чунин ронандагон бар замми дар роҳ ба мушкил мувоҷеҳ гардиданашон барои ҳаракати дигар воситаҳои
нақлиёт низ монеа эҷод менамоянд. бо назардошти ин ронандагонро зарур аст ки ҳангоми сафар ба қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя намоянд ва дар вақти зарурӣ тавсияҳои ниҳодҳои дахлдорро мадди назар дошта бошанд. тавре маълум гардид, дар аксар қитъаҳои роҳи душанбе чаноқ барфбаланд буда, калонтарин тарма 300 метр паҳноӣ ва беш аз 15 метр баландӣ дорад. айни замон тоза намудани роҳ аз барфу тарма идома дошта, роҳбарияти филиали ширкат ва раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилӣ дар минтақаҳои осебпазири роҳ қарор доранд. бо мақсади бехатарии ҳаракат дар роҳ, навбатдории шабонарӯзӣ низ ташкил карда шудааст. дар давоми 2 рӯз якчанд тармаҳои вазнин фаромад, барфи пуршиддат то айни ҳол зада истодааст. ба ин нигоҳ карда кормандони инноватор road solutions дар ҷумҳурии Тоҷикистон шабонарӯзӣ ба тоза кардани роҳ машғул ва ронандае ки ҳаракат мекунад пеш аз буромадан ба роҳ бояд ки ба ҳамаи қоидаҳо риоя кунад ва кормандоне ки дар ин ҷо сафарбар карда шуданд, инҳоро бояд ки гӯш кунанд ва дар вақти иҷозат шудан гузариш намоянд. бо тамом техника ва механизмҳое ки бароварда шудааст, роҳро аз барф ва яхбандиҳо тоза карда истоданд. аз тамоми ронандагон, шаҳрвандон ва мусофирон хоҳиш карда мешавад ки вобаста ба бад будани вазъияти ҳаво ва боришоти барфи зиёд аз баромадан ба сафар муваққатан худдорӣ намоянд. масъулон мегӯянд омодагии филиали ширкат барои бемушкил сипарӣ кардани фасли зимистон ҳамаҷониба ва ҷиддӣ буда, дар ин робита ба қадри зарурӣ маводи зидди лағжиш, сӯзишвории дизелӣ, равған барои нақлиёт, чархҳои воситаи нақлиёти махсус гардонида шуда ва сару либоси зимистона барои кормандон захира карда шудааст. ҳамзамон зиёда аз 210 техникаву механизми ширкат дар ҳолати корӣ қарор дошта, теъдоди бештари он дар минтақаи варзоб дар тоза кардани роҳ аз барфу тарма истифода карда мешавад. ба гуфти масъулони филиали ширкат, анҷоми ин кор имкон медиҳад ки нигаҳдории роҳ дар сатҳи хуб ва сифати баланд амалӣ гардида, ҳаракати муназзаму бехатари воситаҳои нақлиёт дар фасли зимистон пурра таъмин карда шавад. абдуваҳоби абдусаттор, собири абдурозиқ аз роҳи душанбе чаноқ барои барномаи ахбор. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сокинонро огоҳ месозад ки бинобар сабаби боришоти зиёди барф ва пеш омадани хатари тармафароӣ безарурат аз сафар тариқи роҳҳои кӯҳӣ худдорӣ намоянд. мавриди зикр аст ки дар ин рӯзҳо аз сабаби боришот дар минтақаҳои кӯҳии мамлакат, махсусан дар шоҳроҳи душанбе-чаноқ, фаромадани тарма зиёд ба қайд гирифта шудааст. гузориши бобокалон аминзода. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сокинонро огоҳ месозад ки аз баромадан ба сафар тариқи роҳҳои кӯҳӣ як муддат худдорӣ намоянд. ба андешаи мутахассисони кумитаи мазкур, дар ин рӯзҳо аз сабаби боришоти зиёди барф, фаромадани тарма дар минтақаҳои кӯҳии мамлакат, махсусан дар шоҳраи душанбе чаноқ зиёд ба қайд гирифта шудааст. табрик қаблан хабар дода будем он боришотҳои ки рӯзҳои охир дар ҳудуди мамлакати мо ба қайд гирифта шуда истодааст, махсусан дар ноҳияҳои кӯҳӣ боришоти барфе ки шуда истодааст, барои рух додани баъзе аз ҳодисаҳои табиӣ, аз он ҷумла барои фаромадани тарма мусоида кард. ва мутаассифона бояд қайд намуд ки шабонарӯзи гузашта дар ҳудуди мамлакати мо, махсусан дар шоҳроҳи душанбе варзоб, аз километри 59 то 71 ба вуқӯъ омадани тармаҳо ба қайд гирифта шуд ки дар натиҷаи рух додани ин ҳодисаи табиӣ 26 автомашинаҳои сабукрав ва аз он ҷумла боркаш дар байни тармаҳо дармонданд. ва барои бартараф намудани ин ҳодиса фавран гурӯҳи наҷотдиҳии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба он ҷои ҳодиса сафарбар гашт ва дар якҷоягӣ бо кормандони ширкати роҳии айрес барои бартараф намудани ин ҳодиса ва махсусан барои аз макони хавфнок ба макони амн интиқол додани он шаҳрвандоне ки дар байни тармаҳо дармонданд кор карданд. ва бояд зикр намуд ки дар шабонарӯзи охир, яъне дар натиҷаи будани корҳои бартарафсозӣ, тамоми он ронандагон ва аз он ҷумла мусофироне ки дар автомашинаҳо буданд, онҳо ба макони амн интиқол дода шуданд. ғайр аз ин бояд қайд намуд ки боришоти шадиди барф дар ҳудуди ноҳияи рӯшон, шуғнон ва ишкошим ҳам барои фаромадани тарма мусоидат кард ва барои бартарафсозии ин ҳолат аз ҷониби вазорати нақлиёт техникаи махсус сафарбар гашт. дар робита ба эҳтимолияти ҳолатҳои фавқулода дар минтақаҳои кӯҳӣ, аз ҷумла дар шоҳраи душанбе чаноқ ва душанбе хоруқ ва роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ дошта,
гурӯҳҳои зудамалӣ сохтурии дафтор сафарбар гардида бо мақсади таъмини бехатарӣ роҳро мунтазам аз барф тоза ва бо маводи зидди лағжиш коркар менамоянд. аммо барои ҳаракати муназзаму бехатарии нақлиёт шаҳрвандон низ бояд масъулиятшинос бошанд. дар ин маврид талаботҳои бехатарии техникӣ аз ҷумла ҳаракат бо нақлиёти дорои тири пешбар ва чархҳои мавсимӣ омили дигари бехатарӣ мебошад. аз ҷониби худи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва дигар вазорату идораҳое ки марбут ҳастанд барои бурдани корҳои пешгирикунанда ва бартарафсозӣ тамоми корҳо айни замон сафарбар шуданд. лекин бояд қайд намуд ки он боришоте ки ҳоло ҳам идома меёбад ва тибқи маълумоти агентии обу ҳавошиносии кишвар ин гуна ҳолат то 5 январ идома меёбад. мо бори дигар ба ронандагон ба аҳолие ки дар минтақаҳои хавфнок зиндагӣ мекунанд ва махсусан ба ронандагоне ки нияти сафар кардан доранд тариқи шоҳроҳи душанбе чанок, душанбе хорух, душанбе ваҳдат, рашт, лахш ҷумҳурии қирғизистон бори дигар муроҷиат карда хоҳиш менамоем ки пеш аз баромадан ба сафар ҳатман бояд ки оид ба вазъи роҳ пурсон шаванд, баъдан сафари худро таҳризӣ намоянд. агар сафари онҳо хеле зарур набошад бояд ки дар ин рӯзони то 5 январ аз сафар намуданд тариқи ин шоҳроҳҳо худдорӣ кунанд ва албатта ҳар як шаҳрванд ҳангоми рух додани ҳодисаҳои табиӣ ё ин ки техногинӣ метавонад ба кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба рақами 112 ё ба қисми навбардории кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба рақами 93 880 28 19 дар тамос бошанд. ба иттилои масъулони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои пешгирӣ намудани ҳодисаҳои табиӣ ҷузъу томҳои кумита ҳама ҷониба омода буда гурӯҳҳои наҷотдиҳӣ таъсис дода шудааст. дар баробари ин тадбирҳо шаҳрвандонро мебояд эҳтиёткор бошанд. бобокон амизода, аҳалдини карим, фирӯзи мусо, ахбор. мавзӯи дигар, ҷумҳурии Тоҷикистон дорои сертификати ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ ҳамчун давлати озод аз бемории фалаҷ мебошад. аммо ба ин нигоҳ накарда дар якчанд минтақаҳои назди сарҳадии мамлакат хатари сироятёбӣ ба фалаҷ хеле зиёд аст. бинобар ин ҳар кӯдак бояд мувофиқи тақвими миллӣ ҳамаи намуди иммунизатсияро дар вақтҳои муайяншуда ва сари вақт қабул намояд. маълумоти бештар дар гузориши Зульфия Раҳимзода. طبق اطلاعات توسط ایمونیزاسیا همساله در جهان 6 میلیون نفر از هلاک‌شوی و 7.5 میلیون کودکان از معیوب‌شوی امی نگاه داشته می‌شوند. تحقیقی استوار سلامتی هر یک انسان در کودکی پایه‌گذاری کرده می‌شود که مرحله اساسی آن در ساعت‌های اول تولدشوی ایمونیزاسیا گذراندن میباشد. بیماری فلج که بیشتر کودکان به آن گرفتار می‌شوند، بیماری سیرویاتی خوفناک است. برانگیزنده این بیماری پولیوویروس بوده طریق دهان به بدن کودک وارد گشته به سیستم عصب تاثیر می‌رساند و آن می‌تواند به معیوب‌شوی یک عمر آوردن رساند. یگانه راه پیشگیری نمودن این بیماری سری وقت گذراندن ایمونیزاسیا میباشد. جمهوری تاجیکستان از سال 2011 تا این جانب یعنی دولتی آزاد از بیماری فلج میباشد و طبق سرتیفیکاسیای بیوروی تشکیلات اروپایی عمومی جهانی در تاجیکستان ما آزاد از این بیماری میباشیم. ولی متاسفانه خطری با جمهوری ما وارد شدن این ویروس تا به حاضر هست. برای همین هم سری وقت با واکسن فرا گرفتن کودکان گروه مقصدناک این عینی ضرور میباشد. بر ضد بیماری فلج دو نمود واکسن وجود دارد. واکسن به طریق دهان استفاده شونده OPV و واکسن غیر فعال کرده شده EPV. واکسن OPV به دهان کودک طریق قطره و EPV طریق سوزاندارو وارد کرده میشوند. این دو نمودی واکسن یک OPV در روده ها و EPV در خون مسئولیت بدن را تامین مینماید. وقتی که کودک در تولدخانه تولد میشود با وایه صفری فلج فرا گرفته میشود. بعداً در 2 ماهگی، 3 ماهگی و 4 ماهگی. در 4 ماهگی باشد چطوری که قید کرده بودیم با همراهی و واکسن پنتاولنتی 3 واکسن ضد فلج 3 و واکسن غیر فعال کرده شده ضد این بیماری وارد کرده میشد و در 12 ماهگی باشد این واکسیناسیای تکراری با واکسن فلج. اگر ما کودک رو سری وقت با واکسن ضروری که ما قید کرده بودیم طبق تقویم ملی ایمونیزاسیا در جمهوری تاجیکستان سری وقت با واکسن فرا نگیریم کودک میتوند که گرفتاری همین بیماری گردد.
ҳамасола иммунизатсия ҳаёти миллионҳо нафарро дар ҷаҳон аз бемориҳои сироятӣ наҷот дода, онҳоро аз фавт ва маъюбшавии якумра наҷот медиҳанд. барои ҳамин падару модаронро зарур аст ки дар вақтҳои муайяншуда кӯдакро барои иммунизатсия ба муассисаҳои тиббии макони зисташон баранд. солимии фарзандон аз масъулияти падару модар вобаста мебошад. зарур аст ки кӯдакон сари вақт иммунизатсия карда шаванд. зульфия раҳимзода, баҳодури истам, фирӯзи мусо, ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд бошед.